ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам шумо хуб ҳастед. Бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. имрӯз ҷумъа ҳаст, 19 июл. $100 баробар ба 1065 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1165 сомонӣ ҳаст. дӯстони азиз, дар видео наранҷида якта лайк монед, ба канали мо подписатсия кунед. ҳеҷ вақт шумо наранҷед. ва мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 121 сомонию 10 дирам баробар аст. ҳар он чизе ки ҳаст бо тариқи Бонки Миллии Тоҷикистон бар шумо хабар дода истодаем. ва касоне ки дар ҷумҳурии Қазоқистон ҳастед, 1000 тенгаи пули Қазоқистон бо курси Тоҷикистон баробар ба 23 сомонию 83 дирамро ташкил мекунад. ва касоне ки дар ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, 100 лираи туркӣ баробар ба 37 сомон ва 1000 лираи туркӣ баробар ба 377 сомону 12 дирамро ташкил мекунад. хотиррасон мекунем, лайк ва обуна доштанро фаромӯш накунед. ва ба касоне ки пули Ӯзбекистон лозим аст важни боша, 50000 сумми Ӯзбекистон бо пули Тоҷикистон 44 сомониро ташкил мекунад. ва касоне ки дар ҷумҳурии Хитой ҳастеду кору фаъолият доред, агарчи бар шумо лозим ҳам нест, аммо мо навор кардем, 100 юан баробар ба 151 сомонӣ ҳаст. худо нигаҳбони шумо. интизори хабарҳои дигар бошед.